салом бинандагони хабартиҷӣ. имрӯз шурӯъ мекунем аз як хабаре ки нохуше ки дорем, ки албатта ин дирӯз шуд ин кор ва овозхони маъруфи тоҷик буд. Дар синни 44 солагӣ аз дунё гузашт ва бисёр бачаи хуб буд. Мо ҳамагӣ мешиносем ӯро, тамоми Тоҷикистон мешиносад. Оро бисёр сурудҳои нағз мехонд. Лекин ин ҷавон аз байни мо рафт. Ин овозхони хеле хуб. яке аз наздикони овозхон ба мо гуфтанд, ки мафсуф ҳангоми ҳаракат дар роҳ ҳаволи соати 4 субҳ дар роҳи рӯбарӯи донишгоҳи омӯзгории шаҳри Душанбе ба садама дучор шуда ҷароҳати вазнин бардоштааст. ӯро ба корпуси панҷуми шифохонаи Хароболо интиқол доданд, аммо барои наҷоти ҷонаш чизе аз дасти пизишкон сохта нашуд. ӯ ҷон ба ҷонофаринон таслим кард ва Баҳром Ғафурӣ, яке аз ситораҳои дурахшони санъати мусиқии тоҷик таи 20 соли охир буд, ки бо услуби хосу садои нотакрор беш аз 10 албомро ҳадияи мухлисонаш карда буд. дар миёни мардум албомҳои «О мелоди орзу», «Ишқи рӯят» ва «Муҳоҷирбача» маҳбубияти хос доранд. Баҳроми Ғафурӣ 29 феврали соли 1976 деҳаи ҳазрати Мавлонои ноҳияи Рӯдакӣ, собиқи Ленин, таваллуд шуда, хатмкардаи факултети иқтисодии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон буд. чандин маротиба аз сӯи созмонҳои мусиқӣ унвони Ситораи сол ва овозхони беҳтаринро ба даст овардааст. моҳи ноябри соли 2009 дар озмуни Wake Up Music беҳтарин мард эълон шуда буд. ин бори аввал нест, ки дар пайи фоҷиаҳо ситораҳои санъати Тоҷикистон сукут мекунанд. дар замони Шӯравӣ Муқаддас Набиева ва Наргиз Бандишоева, ки дар пайи садамаи нақлиётӣ дар оғозаи ҷанги шаҳрвандии Кароматуллои Қурбон аз тири гурӯҳи Силоатбаст дар деҳаи дуюми асри ҷорӣ, Соҳраби Сафарзод ва Субҳони Саид низ пайи маризӣ дар айни авҷи эҷод саҳнаи мусиқиву зиндагиро тарк карданд. вале дар ёди мо ҳамавақт бояд монд Баҳроми Ғафурӣ монанди чанде ки артистҳои хеле ҷавону ва хеле овозхонҳои хуб буданд. дар ёди мо ҳамавақт мемонанд ин одамои хуб. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед. ин буд видеои имрӯзаи мо.